Салом алейкум мардум. Телефони дасти ман бошад Redmi Note 13 Pro. мо дар бораи кантарак маълумот метавонем, чӣ хел кор мекунад, чӣ хел характеристика дорад, ҳамаша мебинем. Дар дари коробка чӣ дора ҳази ҳамаша мебинем. Рафтем тагда. Биё иҷода уй кунем. О коробка дар дари бошад. Озӣ мекунем чӣ аст? Симак барои сим карта уй карданак ва чехоли сиёҳи необичный. Озӣ ранги пешинаҳош прозрачный аст. Озӣ сиёҳай. Чехоли сиёҳ. Ира оли мезанемш, мебинем. Ира япара мемонем. Ва телефон характеристика дамҷа нависаги Redmi Note 13 Pro. Камераш 200 мегапиксел, 120 ГГц супер AMOLED кор мекунад экранаш. Ва дар иҷа бошад 60 ватта турбо зарядка, 5000 мАч батарейка. Процессори телефон бошад Mediatek Helio G99 Ultra. Ин 99 холи нест, Ultra бо давайчи кардагам. Ва отпечатки палец бошад дар рӯи экран, дар ҷои кнопкаи киштанакш не, дар ҷои экран, дар рӯи экран. Ва телефон ҳозир гиром мекунем, чӣ гапу хабар аст дар телефон, ҳамаша мебинем. Ва телефона опа рафт. Ва дар дари коробкаша боисша мебинем ки чӣ аст? 60 ватта турбо зарядка дар муддати 40-45 минута пир мекунад ai 0 то 100. Ва иҷода бошад кабели USB ба Type-C. Тамом озӣ телефон хай гиром мешавад, я стоп мешавад видео, уша мебинем бо. Уже да Wi-Fi подключить кардем ша. Ва озӣ чӣ хел баланд мехона, ҳамаша мебинем. Кани ютубуш. Опа. Ина тарзи музыка дар ютуб хонданаш. Ҳамихе короче ехличо. Опа. Анхе медроед канали мо Realphone. Опа, Realphone Moscow мезанед, уже да YouTube канал ҳаматон бизанед, да канал мо подписа кунед, хабарои нав ҳамаш дар YouTube канал мо мешавад. Абзори ҳама телефонҳо уже дар YouTube канал ҳаст. Powerbank дар иҷа аст, телефони Infinix Hot 40 Pro аст, дар иҷа падаркҳо ҳаст, ҳам падаркҳорам чӣ хел доданашон, ҳамаш дар YouTube канал мо аст. Медоред обуна шавед, лайк монед, комментария нависед, чизе мефортон нависед. Ва агар ки нархи телефона донистани хоҳед, дар адписани Telegram канал мона, Telegram медроед, подписа мекунед, обуна мешавед. Нам Telegram нархномаи ҳама телефонҳо аст. Нархи бошад 8 ба 256 тага, ҳозир ҳами 8 ба 256 тага 25000 рубл ва 12 ба 512 гигабайташа мешавад. Нархи вай бошад 28500 рубл. Нархи ҳозираш. Агар Telegram доред, нархномаи ҳама телефонҳо дар онҷа аст. Не толка Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13 аст, Poco X6 Pro, Redmi Note 13 Pro Plus, ҳама нархномаи телефонҳои нав дар Telegram мешавад. Telegram будорен лучи.